салом модарон ва хоҳарони азиз, ман Парвина, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, директор компания Фебелик. Ман бонувон ва гулдухтаронро ба командаи худ ба кор даъват мекунам. Кор тариқи онлайн аст. Обучение ва регистратсия бепул. Продуктҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, ин ҳамааш продукция аз компания Фебелик аст. Дар командаи мо зиёда аз 1000 нафар бонувон кор ва фаъолият мекунанд ва маоши хуб ҳам ба даст меоранд. Марҳамат, агар хоҳиши кор кардан дошта бошед, рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, ба ҳамин рақамҳо занг занед. ҳатман ҳамаашро хушрӯ карда мефаҳмонам. Кор танҳо барои занҳо аст. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. раҳмат ба диққататон. салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастем. имрӯз выходное ма кӯда блинчик тайёр кардам. мо рӯзои выходное мешинем, субҳона мекунем. Дигар рӯзо бошад, субҳона накарда кӯдако ба мактаб мераванд. Барое ки ҳафт нашидаи хона мебурем, саҳар кати ҳеч ки иштиё надора, кӯдакоям намехоҳанд ягон чӣ хӯрдан. Барои ман субҳона тайёр намекунам. Ланч бокс тайёр мекунам. ҳар сештда ва ё мактабда баъд вақти переменада мехӯрам. имрӯз бошад выходное, ҳамонда ман блинчик тайёр кардам. нағз меминам бисёр кӯдакон. ҳозир мо мешинем нонушта мекунем. касе ки хурдеса боша иштиёи том. духтарам на интернет як хуроки нава ёд гирифтам, хеле ба мо маъқул шуд. хостум шумо дам нишон диҳам. барои картошкая меҷӯшонем. баъде ки ҷӯшид, картошка тайёр шид, сир ҳамроҳ мекунем. як қошуқ равғани маска ҳамроҳ карда ҳамаша омехта мекунем, то ки картошкамон полностью майда шавад. алоҳида гӯшти мирға ҷӯшонда гирифтам. инеҷада духтаро ай устухонош ҷудо кардам. устухоноша намепартоем. ҳозир гӯшти ҷӯшидагия майда мекунем. нам хел майда кардем гирифтем. гӯшта картошкаву сирда ҳамроҳ карда ҳамаша омехта мекунем. ҷама уже сковородкая мондам, гарм шидан мегира. ҳозир равғана меандозам. баъде ки гӯшта ҳамроҳ кардем, бо 3 қошуқ кукурузный крахмал меандозем, намак меандозем. зиравори ба хоҳиши хитон духтаро, ма фақат намак андохтам, дигар ҳеҷ чиз наандохтам. мурч барои ӯ намеандозам ки вақте ки тез шид кӯдакои ман намехӯранд. барои мо фақат намак меандозем. ман намак андохтам фақат. ҳамаша омехта мекунем духтаронам. хе ҷада дар як зарфи дигар камтар орд мегирем. мо и як зарфи дигада 3 та тухма шикаста мегирем. баъд ҳамин маҳсулоти тайёркардагимона мисли котлета карда аввал тухмда меҷӯлонем, баъд орда ҷӯлонда равғани гармда меандозем, мепазем. духтаро шумо метавонем ки ба ҷои орд панировочные сухари истифода барен. мада ки ҳозир набуд ҳамин орд катӣ кардам. ҳамхел ҳамаша пухта мегирем. духтаро ина ҳамаша пухта гирифтем. тайёр шид хӯроки мо. беҳад иштиҳо овара, дастархон зебай. шумо метавонем ки чунин хӯрока дар ҷашну маъракаҳотонам истифода барен. ҳам иштиҳо овара, ҳам дастархона зеб метиҳад. мо мешинем ака обед мекунем. касе ки хурдеса боша иштиҳои том. мо ҳамроҳи кӯдако, ҳамроҳи шавҳарам берун биромадем. мо ҳозир мол рафтесем. айни майи моҳи сентябр аллакай имрӯз да шабо салқин шидесай. гарчанде ки рӯзона ҳамон хел гарм боша, хай гарми пештараш несту, лекин рӯзона гармай, бе кондитсионер намешавад. шаб аллакай салқина, шабо кондитсионер намемонем. як-ду чизи зарурӣ буд, ҳамоя рафта ҳозир харидорӣ мекунем. мо карефур диромадем духтаро. иҷода скидкаи калон рафтеса будай. наволочкода простим пододеяльникода постельное бельёда, баъд сачоқову болиштодаю шлёпкаву майка ҳамхали чизода и хӯрокашам скидкаи калон рафтесай.
хеле ки гуфтагӣ будам инҷо тестесам хеле скидкаҳо шидан мегира, бо ки сезони хиники даромадай бо ҳам хел скидкаҳошон зиёд шидеса, хеле курпа гирифтан дар кор кӯдакода. Инҷа ҳар размери барои 2 одама, 1,5, барои одна спалкам хеле чизо ҳамаш ҳар хел размерош катиян. хай нархошон ҳар хеле. Ёдам курпаодам скидка рафтесай, ҳамаш дане як даштани хеле сафедошта. духтарода ай ҳами гирифтанем и бачамда боша дигар намудша. Инҷада посудоҳои нав овардиян. Посудои хушрӯи нами косаҳо бояд бигирам. ҳами косаҳо гирифтан дар курай маъқул шидан. хеле тарелкаҳо, кружкаҳо, матвиёш ҳамаш нав дуромадиян. Тез борои нав медуроя, барои ҳамон тез скидка кардан мегиран инҷа. ҷа нигоҳ кунен 5, 10, 15 дирҳамияи салфеткаву дигар чизо. китободам бозичаодам скидка рафтесай. нигоҳ кунен чӣ хел китобҳои бадеӣ бисёр доранд, китобҳои познавательни бисёрай. ҳамаш сурат катиян, китобҳои хушрӯ. Инҷада чӣ асмо? Инҷа. برای دست بگیریم چکی؟ نه چکو این اسمو قیمتی 25 درهم. карефур чизои дар коримона гирифтему эчендем дуромадем ки кӯдакода якду чизи ғавз гирем. ҷадам борои нав дуромадиян, барои зимистон аллакай даромадай, на палтои хушрӯай. хемо палтою сапагию хеле чизо намегирем, барое ки ҷо хунук намешава. беҳад бори хушрӯ даромадай. ина палтишкаяви 349 дирҳам. хушрӯяки نود و 5 درهم. خیلی кофточка ҳо кошон кати. навад дирҳами хавсан охиё.
سكينة خلي تستجيب. Yine evi. شوية هالتو продавать بكنيك برای توریست‌ها میخرن با در چیزی خطر. اینه ای 340 نگیرم. Materialش خوبه. نه iş boşa. 260 نگیرم. Neydi başka bir şey? Başka çek. Etkromi. Jak seksiyona. Yine yok ka. Ana iyi bir şey. Yine Sumочка. یه خال پاک 290 نگیرم. نی boşa. Bu hamci ne? Ne bu? Ne bu patsettir. Bir gideyim. Bir. Jak tworzy barwy primidanie. Rozmiar czangi w tanie? M. M? Hani? Ne pijak o. Dosadınızda dirham. Брюкшко. Ne bu pijak. No zakładam, że wygirim, yoki iyi. Asya gideyim bari. O yapan razı sayasın. Karayla başlamıştım. Şimdi barayım olsun. Kalktı. Maman diyor. Nakan. İşte daranda. Udarda. Ne? Formayı kaçkış. Yine içendim.